гузоштани ин номҳо яъне исмҳо бо номи фарзандони ин соҳибкорониҳо ки бо номи хусусан бегона мафҳуми ба фарҳанги тоҷик бегона вомехӯрем ки ноадолатии иҷтимоиро ба бор меорад. Хусусан вақте ки кӯдак аст ва фарзанди ин бигӯем соҳибкор аст ёки хусусан ёки ба насли гузаштааш ё бо номи падараш мегузорад, хусусан дар тарбияи фарзанд як ғурурро ҷо мекунад. Просто гуфтем ки ба номи ки монем, хайр ман иё ки надоштам, ман гуфтам ки биманам духтарам тамом. Дига ҳеҷ фикрам накардем хеле ки хеле агар ки бигӯем ки мақсад духтар ман фикр кунад ки ман фахр кунем, хеле фикр накардем. Духтар ман даже намедонад. кӯдаконе ки дар вақте ки номи онҳоро падарашон ёки модарашон номи онҳоро дар мағоза ёки дар муассиса мемонанд, рӯзе мешавад ки ҳамун кӯдак калон мешавад ва яъне ки номи худашро дар пеши муассисаи падараш ёки дар пеши мағозаи падараш номи худашро мебинад ва фикр мекунад ки падарам маро чӣ қадар назм медиҳад. Мумкин ҳамин фикрамро кунад ки дар оянда касби ҳамон падарашро гирад.